Ассалому алейкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо дорен, дастгирӣ мекунен ва комментариҳои хуб менависен. Аэропорт омадед ва қарор дорем. Дар кадом масъала мехостум як каме маълумот расонам шумода. Тафтиши ҳуҷҷат. Хато накунем, дар комментариям, дар номерҳорам, дар WhatsApp-ам ҳамин ду галасавое ки ҳозир мемонам бисёриҳо дарои кардагиам. Привет, Абдулло. Смотри, у нас с понедельника будет мероприятие такое серьезное. Всем привет, ребят. Есть плохие новости. Смотрите, с понедельника. Дар ҳамин ду масъала ки мардум ташвиш дағалидагай, дар ҳамин масъала мехостам маълумот расонам. Вақтам рости кӯдако да дафтар ручка гирифтам, мактаб сар мешава. Иншаллоҳ роишон мекунем. Ҳар нафарҳое ки мақсад барои кӯдакотона, нафарҳое ки бигем мактаб мехонанд, ягон чӣ роӣ карданӣ бошен, ҳастанд бародарҳомон дар WhatsApp нависен. Иншаллоҳ номерҳошонро роӣ мекунем. Меорем метияншон роӣ мекунанд ва бигем иҷа да арзонтар меғалтай факс прайс мекунем, беҳтарин мешавад. Пешай мавзӯъро сар кардан рекламаҳомонаи бародаро, и номерҳое ки мондам, и бародар ай ҷои зиндагӣ мекардагитон мегира, граница мебара. Беташвиш, одами дилпирияи бисёри бародарҳоро роӣ кардем. Телефон кунед, айноми мо саломшон биген. Ва ин номерҳои дигаре ки мондам, номерҳои хидмаи картам, дар ин номерҳо привязанай ба номи хидмай авиакассаҳом ҷавоб медиҳад. Билет ай ки ҷой ба ки ҷой дар кор мешавад. Фарқият надорад ай кадом шаҳри Тоҷикистон ба кадом шаҳри Россия ё ки ай кадом шаҳри Россия ба кадом шаҳри Тоҷикистон. Телефон кунед, ин номерҳо да ҳамин 5693 да агар 1 рублам ки гузара, иншаллоҳ аввалшаллоҳ худам ҷавоб мегӯям беташвиш. Хоб, дар масъалаи тафтиши ҳуҷҷат, бародарҳо, ҳама тенҷия, ягон тафтиши ҳуҷҷат нест, ҳама ранги пешина. ҳамин рӯз хато накунем, дар Москва ҳам будем, дар метро ҳам будем, инабу дар аэропорт ҳам қарор дорем. Хато накунем, ҳамин видео якта пешаи бароварда будем, гуфта будем ки ҳамин галасавоие ки мақсад чизҳое ки бар дурӯғай паҳн накунен, вале беҳад бисёр паҳн шидагиай. ҳатто бародарҳоимон ки документ надоранд, чандташ роӣ мекунам, ташвиш да метарсанд ки бироянд. баъзеҳош кор рафта наметонанд. мақсад айрӯи ҳамин чиза аниқ накарда да ҳама роӣ кардан, мардум да ташвиш меғалтад. дурӯғ айохи мақсад проверка шавад, иншаллоҳ шумо да маълумот мерасонем. ва ранги пешинай ба ҳамин тақдир баландӣ кард, беташвиш мегарди. ҳастай бародарҳое ки 5-6 сол шуд гаштестиянд, як кас намеқапад, лекин номадии кор биёя меқапанд. мақсад дар аэропорт ай дар метро ай дар ки ҷое ки бошад. хато накунем, як хела пеш бигем, ҳамин як силкара да ҳама ба WhatsApp роӣ кардем. чанд бародарҳо ва паву хоҳарҳо картҳошона задан, пулошона снимат кардан, чанд мебурӣ гуфта. барои ҳамхали чиҳо да бовар накунем, аниқ накарда паҳн накунем. ҳаминро мехостам расонем. аэропорт омадед ва ҳамчун ҳама вақта нафарҳое ки вазъиятш безеб боша, бигем бисёриҳоро намепурсанд, вале номадии кор да пурсидан мумкинай. ҳастай бародарҳомон дар WhatsApp нависен, иншаллоҳ медароранд. боқӣ паноҳи Аллоҳ, худтона эҳтиёт кунем. миннатдорум ай ҳамат бошед.